таваҷҷӯҳ намоед ба шаҳри пурраи хабарҳо. Барои суиқасди куштори ду шахс, ҳамсар ва хуштоманд, шаҳрванд Каримӣ Комил, сокини 33-солаи ҷамоати деҳоти Навгилеми шаҳри Исфара ба муҳлати 17 сол аз озодӣ маҳрум гардид. ҷузъиёти ҷинояти мазкур дар гузориши аввалини барнома ҷой дода шудааст. мақомоти прокуратураи шаҳри Исфара барои суиқасди куштор ва қасдан несту нобуд ё вайрон кардани молу мулки ғайр дар асоси моддаҳои 32, 104 ва 255 дар кодекси ҷиноятӣ пешбинишуда нисбати Каримӣ Комил, сокини ҷамоати деҳоти Навгилеми шаҳри Исфара тафтишоти пешакиро ба охир расонид. Комил Каримӣ аз сабаби муносибатҳои оштинопазир ба куштори собиқ ҳамсари худ Муҳсина Бозорова соли таваллудаш 1999 ва модари ӯ Зайнура Бозорова соли таваллудаш 1981 қасд намуда бо истифода аз корди хоҷагӣ ҳамсари собиқашро 15 маротиба ва хуштомандро 13 маротиба зада ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ мерасонад. баҳс оиди молу мулк, пардохти алимент ва дигар омилҳои характери иҷтимоӣ дошта зану шавҳари собиқро ба ҳам душман мегардонад. онҳо соли 2017 оиладор ва соҳиби як фарзанд гардида бошанд ҳам баъди 3 соли рӯзгори муштарак аз ҳам ҷудо шуданд. من از آمنت بسیار غامنتی میکشامتم که اگر مرد باشگر بیام من بنمشی کلامگری نکنم خیلی کرد گفت. بعد ما گفتم از اون میبرم میکشامتم که رفتیم لوباجو گوی میرم گفت. رفتیم بعد طرف گلستان بالای اون و صحرا. тафтишоти пешакӣ муайян намудааст ки санаи 5 март Комил Каримӣ дар назди бозори марказии шаҳри Исфара бо собиқ ҳамсараш вохӯрда баъди баҳсу мунозира ӯро ба воситаи нақлиёт савор намуда ба минтақаи маҳаллаи навбунёди деҳаи гулистони ҷамоати деҳоти Кулкан бурда бо мақсади аз ҳаёт маҳрум сохтан бераҳмии махсус зоҳир намуда бо корди хоҷагии пешакӣ тайёр намуда то ба ҳадди беҳуш шуда аз пой афтодан 15 маротиба задааст. дар идома телефони ҳамсарашро дарёфт намуда шикаста корношоя мекунад. инчунин Каримӣ Комил аз ин ҷиноятҳои содир кардааш қонеъ нагашта аз рӯи гуфтаи модар ба суд даъво кардани собиқ ҳамсарашро фаҳмида қасди куштори хуштомани собиқро намудааст. худи ҳамон рӯз бо ӯ дар дохили мағозаи хӯроквории Сомониён воқеъ дар кӯчаи Сомониёни ҷамоати деҳоти Навгилеми шаҳри Исфара вохӯрда бо корди дар дасташ буда 13 маротиба мезанад. اومدم گفتم تو کی تو من عذاب میتی برای چیزی عذاب میتی گفتم آموش قبلم که در عجب شد یگون گام نزا و قبلمو چند کوچه زدم. бо сабабҳои аз иродаи Комил Каримӣ вобаста набуда ҷабрдидаҳо аз ҷониби дигар шахсон ба беморхона дастрас ва бистарӣ карда шуда дар натиҷаи саривақт расонидани ёрии тахассусии тиббӣ онҳо аз марг наҷот дода мешаванд. баъди анҷоми тафтиши пешакӣ ҳафтаи гузашта суди вилояти Суғд Каримӣ Комилро дар суиқасди куштори ду шахс бо бераҳмии махсус гунаҳгор ва ба муҳлати 17 сол аз озодӣ маҳрум намуд.